маҳмадтоҳир Зокирзода номзади ҳизби ҳокими халқии демократии тоҷикистон аз минтақаи рашт рӯзи 17 март дар ҷаласаи ҳайати нави парлумон раиси Маҷлиси Намояндагон интихоб шуд. ҳанӯз аз замони пешбарии номзадиаш дар интихобот коршиносон ҳадс мезананд, ки маҳз ӯ раиси палати поёнии парлумон хоҳад шуд. ин курсиро дар давраҳои қаблии парлумон Сафарали Раҷабов, Саъдулло Хайруллоев ва Шукрҷон Зуҳуров намояндагони минтақаи рашт дар ихтиёр доштанд. дар иҷлоси рӯзи сешанбе Маҳмадали Батанзода, Қодири Қосим ва Дилрабо Мансурӣ муовинони раиси Маҷлиси Намояндагон интихоб шуданд. маҳмадтоҳир Зокирзода то замони пешбариаш ба унвони номзад ба вакили парлумони Тоҷикистон дар мақоми муовини нахуствазир кор мекард. аз он пештар дар мақоми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ буд. пас аз пешбарии номзадии маҳмадтоҳир Зокирзода аз ҳавзаи рашт, маҳофили коршиносӣ ва сиёсӣ дар Тоҷикистон мегуфтанд, ки ба раёсати парлумони оянда маҳз ӯро бархоҳанд гузид. далел аз водии рашт будани ӯ ва интихоб шудани раиси парлумони Тоҷикистон одатан аз миёни намояндагони минтақаи шарқи кишвар гуфта мешуд. ҳоло дар Тоҷикистон ин анъана роиҷ аст, ки се раҳбари аввали кишвар аз се минтақаи Тоҷикистон интисоб мешаванд. ҳоло раиси ҷумҳур аз ҷануб, сарвазир аз шимол ва раиси парлумон аз манотиқи шарқи кишвар намояндагӣ мекунанд. маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 63 курсӣ дорад, 20 сол пеш таъсис шудааст. интихобот барои 63 курсии маҷлиси намояндагони Тоҷикистон рӯзи 1 март баргузор шуд. ин нахустин интихоботе буд, ки баъди ғайриқонунӣ эълон шудани ҳизби наҳзати исломӣ дар соли 2015 ва беҳузури ин ҳизби умдаи мухолифи давлат сурат гирифт. барои дарёфти курсиҳои палати поёнии парлумон беш аз 230 нафар номзад шуда буданд. намояндагони ҳизби ҳокими халқии демократӣ, кишоварзӣ, ислоҳоти иқтисодӣ, демократӣ, социалистӣ ва коммунист аз рӯи феҳрасти ҳизбӣ ва ҳавзаҳои якмандатӣ ба парлумон роҳ ёфтанд. ягона нерӯи мухолиф дар ин интихобот ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, ки бо 5 номзад аз рӯи хатти ҳизби вориди корзор шуда буд, бо тақрибан 0.5% раъи мардум ба марра нарасид. ҳизбҳои сиёсӣ барои ворид шудан ба парлумон бояд 5% раъи интихобкунандаҳоро ба даст оранд. аз ин пеш нозирони созмони ҳамкориҳои Шанхай, як созмони зери назорати Чин, рӯзи 2 март гуфтанд, ки интихоботи парлумонии Тоҷикистон демократӣ буд. аммо созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, ки як ҳайати хурди нозиронро ба Тоҷикистон фиристода буд, ҳанӯз дар бораи интихобот изҳороте надодааст. то кунун кишвару созмонҳои ғарбӣ ба интихоботҳои гузаштаи Тоҷикистон баҳои мусбат надода, онро пайваста олуда ба тақаллуб ва ношаффофу ғайри демократӣ хондаанд.